салом алейкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам. имрӯз мехостам дар бораи якчанд мавзӯъҳо суҳбат кунем. Саволҳо бениҳоят зиёд ҷамъ шудагӣ ҳастанд. Оиди таъсири ҳиҷома ба простатит ва мардонагӣ суҳбат мекунем. Оиди баъзе машқҳое ки мардонагиро бақувват мекунанд, оиди ино суҳбат мекунем ва инчунин оиди чакидани пешоб суҳбат мекунем. вале пеш аз оне ки мавзӯъро шурӯъ мекунем, мехоҳам ду эълони бениҳоят муҳимро барои шумо расонам. Якум эълон ин аст, дӯстони азиз, ки мо аз ин пас клиникаи Евромед рӯзҳои шанбе ва якшанбе рӯзҳои истироҳатӣ дорем. Яъне беморонро танҳо аз рӯзи душанбе то рӯзи ҷумъа қабул мекунем ва ҷарроҳиҳоро низ ҳамин рӯзҳо мегузаронем. рӯзи шанбе ва якшанбе тасмим гирифтем ки ба корҳои илмӣ машғул шавем ва ба дарс додан. дуюм эълон, дӯстони азиз, мехоҳам ба саҳми шумо расонам, ки зиёд суолҳо мешаванд, зиёд масъалаҳое мешаванд, ки дар YouTube наметавонем ки оиди онҳо суҳбат кунем. Мисли саволҳое мешаванд, ки суолҳои гӯем ки интимни ҳастанд ва ин мавзӯъҳоро мо дар Telegram канали худ пайгирӣ мекунем, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. баъзе суолҳое ки шумо дар зери ҳамин наворҳои мо дар комментариҳо менависед, мо дар Telegram ҷавоб мегардонем. барои ҳамин, дӯстони азиз, агар шумо Telegram дошта бошед, ҳатман ба шабакаи ман дароед. ман ссилкаи шабакаи худро, ссилкаи Telegram-и худро дар зери ҳамин навор мегузорам ва инчунин дар Instagram ман низ ҳаст. ҳатман даромада обуна шавед. дар мавзӯъҳои ҷолиб суҳбат мекунем, бениҳоят хуб мешавад. ҳатман даромада обуна шавед. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро ва ба суолҳои шумо ҷавоб мегардонем. суоли якум мепурсад, ки доктор Умар, кадом намуди машқ барои бақувват кардани мардонагӣ хуб аст? хуб, бениҳоят зиёд беморонро мо табобат мекунем ва қариб дар 95% ҳолатҳо, яъне бемор шукр ки сиҳат мешавад, вале пас аз гузаштани якчанд муддат, якчанд муҳлат, бемор метавонад ки боз ба ҳамин шикоятҳо назди мо биёяд. сабаби аслии ин гуна ҳолатҳо дар он аст, ки вақте мо пас аз табобат ба бемор тавсияҳо медиҳем, мутаассифона риоя намекунад. яке аз тавсияҳои калони мо ин албатта ки машқ кардан аст. мутаассифона беморон пас аз оне ки мо табобат мекунем, боз ба ҳамон гӯем ки ҳолати маъмулӣ бармегарданд, ҳамон гӯем ки режими ҳаёт, на ба ягон варзиш машғул мешаванд, на тарзи солим, яъне ҳаёти солим мебаранд. ба ҳамин хотир пас аз чанд муддат метавонанд ки боз ба ҳамин шикоятҳо ба назди мо биёянд. хуб, барои бақувват кардани мардонагӣ машқҳо бениҳоят зиёд ҳастанд. қариб ки тамоми машқҳо метавонанд ки барои шумо кӯмак кунанд. ҳатто давидан, намедонам, вазнбардорӣ ва ҳатто шиноварӣ низ метавонад ба мардонагӣ кӯмаки худро расонад. вале дар ҳолате ки албатта ки шумо солим ҳастед, яъне шуморо ягон чиз ғам намедиҳад ва барои он ки ҳамин ҳолатҳо, яъне сустшавии мардонагӣ дар шумо дида нашавад, ҳамин машқҳоро иҷро мекунед. яке аз машқҳои маъмул ва машҳур ин машқи Кегеле мебошад, ки мехоҳам каме дар бораи ҳамин суҳбат кунем, ки инам ба мардонагӣ бениҳоят таъсири хуб мерасонад, мардонагиро метавонад ки бақувват кунад. барои иҷро кардани машқи Кегел барои шумо ягон шароити гӯем махсус лозим нест, дӯстони азиз. барои шумо ягон шароити гӯем ки ба зал рафтан, ин чизо лозим намешавад. шумо метавонед ки ҳамин корро дар хона якчанд дақиқа иҷро кунед ва пас аз 2-3 моҳ натиҷаи бениҳоят хубро дар худ эҳсос кунед. хуб, мефаҳмонам ки чӣ гуна метавонед ки ин машқро иҷро кунед. барои иҷро кардани ин машқ шумо бояд ки мушакҳои қаъри косро ёбед, яъне мышцы тазва дна. хуб, барои муайян кардани ҳамин мушакҳо шумо метавонед ки ҳангоми пешоб кардан, дар вақти пешоб, дар мобайни пешоб агар худро доред ва пешобро манъ кунед, айнан ҳамин мушакҳо ҳамон пешоби шуморо меқапанд ва намегузоранд ки пешоби шумо, яъне ки равад ва онро маҳкам мекунанд. ва бояд ҳамин мушакҳоро шумо машқ диҳед. барои машқ додани ин ҳамагӣ дар як рӯз ҳамин мушакҳоро, яъне сахт мекунед, худро яъне меқапед ва суст мекунед. яъне ба даст не худро ҳамин хел эҳсос мекунед ки гӯё ки шумо пешоб карда истодаед ва пешобро гӯем ба қавли какбута медоред ва 15 секунд медоред ва боз дам мегиред. ҳамин корро яъне ки давоми 2-3 минут анҷом медиҳед то 5 дақиқа ва баъдан метавонед ки боз шаб ин корро анҷом диҳед, дар ҷои нишаста ҳатто. ва лозим нест ки шумо бениҳоят зиёд ҳамин машқро дар давоми рӯз кунед. баръакс, метавонад ки барои шумо зарар дошта бошад. танҳо 5 дақиқа саҳар ва 5 дақиқа бегоҳ барои шумо кифоя аст. 10-15 дақиқа яъне меҷуқед
ҳамон мушакҳоро бе пешоб, яъне пешоб доред надоред муҳим нест, дар ҷои нишаста гӯё ки пешобро қабида истодаед 10-15 секунд зер мекунед ва 10-15 секунд худро гӯем ки дам медиҳед бе даст, яъне худро зер мекунед, яъне ҳамон мушакҳои қаъри косро. машқи кегел якчанд фоидаҳо ғайр аз хуб кардани мардонагӣ ва хуб кардани ҳаловатбарӣ ҳам низ дорад. Метавонад ки пешоби шуморо қабиданашро хуб кунад ва барои ҳамин ин машқро барои шумо ман тавсия медиҳам. Метавонед ки муддати тӯлонӣ истифода кунед, вале ҳангоми кардани ҳамин машқ шумо дигар мушакҳои худро истифода накунед, фақат ҳамон мушакҳои қаъри косро ки худатон онро эҳсос мекунед. Ва гӯем ки шумо ҳангоми машқ кардан нафаси худро доред ё ин ки мушакҳои пойро сахт кунед, дар ин ҳолат ба шумо кӯмак намекунад. Ин корро накунед. Агар шумо дуруст истифода кунед, ман тексти ҳамин машқро дар поёни ҳамин аввор метавонам ки гузорам. Агар дуруст истифода кунед, барои шумо бениҳоят гӯем фоидаҳои калон дорад. Вале ин машқ ба якчанд беморон яъне мумкин нест. Ба бемороне ки бемории пешоб, санги пешоб аниқтараш доранд, ин метавонад пас аз машқ кардан сабаби баромадани ҳамон сангҳо шавад ки баъдан бемор метавонад ба бениҳоят дардҳои вазнин ба духтур муроҷиат кунад. Ва дуюм ҳолат, дар ҳолати хун рафтан аз роҳи пешоб низ машқи кегеля мумкин нест, ба хотире ки шумо вақте онро гӯем ки ба қавле напряжение мекунед, яъне зур мезанед, дар ин ҳолатҳо албатта ки хунравӣ зиёдтар метавонад шавад. сеюм ҳолатҳо, дӯстони азиз, упражнение кегел, яъне машқи кегел дар ҳолати иҷозат дода намешавад ки шумо ягон инфексияҳо доред дар поён, мисли гонорея, хламидия, ҳамин чизҳоро агар шумо тавбат накунед, ба шумо лозим нест. Ва инчунин дар баъзе ҳолатҳо, дар ҳолатҳое ки шуморо оператсия яъне ҷарроҳӣ кардагӣ ҳастанд дар ҳамон поён, дар ин ҳолатҳо ҳам духтур метавонад барои шумо тавсия надиҳад. ҳатман бо духтур машварат кунед ва баъдан ин машқҳоро иҷро кунед, агар шумо ҷарроҳӣ шуда бошед. хуб, биёед мегузарем ба суоли дуюм. Менависад ки доктор Умар, ман пешоб мекунам ва вақте ки қоқ мекунам вақти зиёдро талаб мекунад ва вақте қоқам кунам ба берун мебароям, вале пешобам боз мечакад. Чӣ кор кунам? хуб, дӯстони азизро дар тиб дриблинг мегӯянд. Вақте бемор пешоб мекунад ва пас аз оне ки аз ҳоҷатхона мебарояд, боз пешобаш мечакад ҳангоми намедонам таҳорат кардан ё ин ки роҳ рафтан. Ва инчунин қоқ кардани пешоб вақти бениҳоят зиёдро талаб мекунад. дриблинг сабабҳои бениҳоят зиёд дорад, дӯстони азиз. Яке аз онҳо ин албатта ки калоншавии ҳаҷми ғадуди пешҷой, яъне простата мебошад ҳангоми простатити музмин дар ҷавонон ва дар пиронсолон бошад, албатта ки ин аденома мебошад. ва дигар сабабҳо ҳам дорад. Ин албатта ки инфексияҳо дар роҳҳои пешобгузар, дар ғадуди пешҷой ва инчунин метавонад сабабаш ин гиперактивни мочевой пузир бошад, яъне баъзе ҳолатҳое аст ки пешобдон худ аз худ ҳаракат мекунад ва пешоб мечакад. ва инчунин яке аз сабабҳои дигари маъмули ин албатта ки тангшавии роҳи пешобгузар мебошад, яъне структура мегӯянд дар соҳаи тиб. ино албатта ки барои бартараф кардани чакидани пешоб, албатта ки духтур бояд муайян кунад ки сабаби чакидани пешоб дар чи аст ва танҳо пас аз муайян кардан мешавад ки беморро тавбат кард. дар баъзе ҳолатҳо беморро табобат мекунем мо, масалан ҳама шикоятҳо гум мешавад. агар сабабаш калоншавии масалан ғадуди пешҷой бошад, простатит бошад, мо хурд мекунем, вале чакидан давом медиҳад. дар ин ҳолат албатта ки бисёртар ин сустшавии ҳамон мушаке ки дар болотар қайд кардан, мушаки қаъри кос, мышци тазавадна мебошад, яъне он слабӣ мешавад, заиф мешавад ва ҳамон пешобро гӯем ки мегузаронад. ва боз мегӯям ки дар ин ҳолатҳо шумо метавонед ки албатта упражнение кегелиро кунед, яъне ҳамон машқи кегеле ки ман дар борааш аллакай суҳбат кардам, бениҳоят машқи хуб аст барои нигоҳ доштани ҳамин чакидани пешоб. дар ҳолате ки шумо ҳама бемории худро бартараф кардед ва дидед ки чакидани пешоб давом дорад, албатта ки ҳамин машқро кардани шумо ҳатмӣ аст. 3-4 моҳ мекунед ва мебинед ки чӣ гуна натиҷа медиҳад. ҳатман онро иҷро кунед. хуб, биёед мегузарем ба суоли сеюм. менависад ки доктор Умар, падарам ҳар шаб 4-5 маротиба ва ҳатто зиёдтар ба ҳоҷатхона барои пешобкунӣ меравад, вале мегӯяд ки пешоб кам мебарояд. хуб, ин чӣ беморӣ аст ва чӣ гуна тавобат дорад? хуб, инро аз рӯи нақлҳои шумо, яъне мо фикр мекунем ки шояд падари шумо аденома дошта бошад, ки онро доброкачественная гиперплазия предстательной железы мегӯянд. вақте ки ғадуди пешҷой, яъне простата ҳаҷман бениҳоят калон мешавад
ва сабабҳояш зиёд аст. Албатта ки мо дар бораи ин як навор мекунем вақте ки яъне вақт ба мо даст диҳад, вале бояд гуфт ки дар ин ҳолатҳо, дар ҳолати аденома беморҳо метавонанд якчанд шикоятҳо дошта бошанд. Ин албатта ки чӣ хеле ки гуфтед мисли падари шумо, метавонад ки пешоб тез шавад, шабона зиёдтар шавад. Бемор фикр мекунад ки пешоб мекунад, вале пешобаш ҳанӯз холӣ нашудааст, яъне пешоб боқӣ мондааст ва дар бисёр ҳолатҳо албатта ки мо муайян мекунем ки пешоб мемонад. Ва инчунин аз ҳама муҳим, яке аз аломатҳои муҳими аденома ин пастшавии фишори пешоб аст, яъне ҳамон давление ки пешоб мепарад суст мешавад. яъне пешоб метавонад инчунин дуқша шавад ё ки паҳн шавад. Ино ҳам аломати метавонанд ки аденома бошанд. ва барои муайян кардани сабаби беморӣ, яъне аденома дорад ё ин ки не, танҳо ӯзӣ метавонад ки кифоя бошад, яъне ультразвуковое исследование. ӯзӣ қариб ки дар тамоми республика ҳаст ва бениҳоят зиёд беморон барои ин гуна бемориҳо, яъне табобати ин гуна бемориҳо барои мо муроҷиат мекунанд. Мо ҳар рӯз ин гуна бемориҳоро дорем ва дар баъзе ҳолатҳо бемориро мешавад ки бо дору, яъне ҳамон ҳаҷми ғадуди пешҷойро паст кунем ва пешоби бемор хуб шавад, вале дар баъзе бемориҳо ин дороҳо метавонад ки кӯмак накунад. Ҳангоми табобати ин гуна бемориҳо, аденомаро дар назар дорам, мо аз якчанд гурӯҳи дороҳо истифода мекунем, аз қабили гурӯҳҳои дороҳои альфа-адреноблокаторҳо ва гурӯҳҳои дороҳои ингибиторҳои 5 альфа-редуктазаҳо. ва ҳангоми кӯмак накардани ин гуна дороҳо баъдан беморро ҷарроҳӣ мекунем. ва якчанд показаниyaҳо, гӯем нишондодҳо барои ҷарроҳӣ ҳастанд. Вақте ки ин гуна дороҳо кӯмак намекунанд, вақте пешоби бемор бениҳоят мушкил мешавад, қабидани пешоб мушкил мешавад, яъне мечакад, дигар контрол надорад пешоб, вақте бемор пешобаш умуман ё ин ки намебарояд. ва яке аз зарарҳои калони он албатта ки зарар ҳатто ба гурда метавонад расонад. вақте ки зарараш ба гурда расид, дар ин ҳолатҳо албатта ки мо бояд ҳатман беморро ҷарроҳӣ кунем. ҷарроҳӣ агар сари вақт бошад, ҳоло усулҳои беҳтарин ва навтарин вуҷуд дорад. ин тур аст, яъне трансуретральная резекция предстательной железы аст ки аз ҳамон сурохи узви мардона дохил мешавем ва ҳамон узвро, яъне ғадуди пешҷойро қисман мегирем то он ҷое ки имкон даст медиҳад. ва албатта ки дар падари шумо ё ки дар касе ки агар ҳамин аломатҳо дида шавад, ҳатман ба духтур муроҷиат кунед. метавонед биёед, мо албатта ки дар бисёр ҳолатҳо метавонем ки ба шумо кӯмак карда тавонем. Мегузарем ба суоли охирин. Менависад ки доктор Умар, ҳиҷома барои табобати простатит ва мардонагӣ метавонад кӯмак кунад ё ин ки не? хуб, барои онҳое ки маълумот надоранд, мефаҳмонам ки ҳиҷома ин як усули табобати исломӣ аст. бениҳоят зиёд аст дар Тоҷикистон ва Русия. бародарони тоҷик чандин марказҳо кушодагӣ ҳастанд, вале бояд гуфт ки дар баъзе ҳолатҳо аз ин чиз зиёдтар истифода мекунанд ки нодуруст аст. ман худам низ ҳиҷома мекунам, ҳар сол 2-3 процедура мегузарам, яъне ки ҷойҳое аст ки ман меравам, маро ҳиҷома мекунам. ин бениҳоят хуб аст, вале мисли равғани сиёҳдона ки ман чандин бор дар ин бораам суҳбат кардагӣ ҳастам, ҳамчун табобати асосӣ недӯстони азиз, ҳамчун табобати иловагӣ шумо ҳатман аз дороҳо низ истифода кунед ва аз табобати исломӣ низ истифода кунед. ман ягонтои онҳоро рад намекунам ва маслиҳат медиҳам ки дар ҷойҳое кунед ки шароити хуб доранд, ба хотире ки ҳиҷомаи нодуруст кардан баръакс метавонад ки ба шумо зарарҳои калон биёрад. дӯстони азиз, ман зиёд дидагӣ ҳастам ки ҳангоми истифодаи нодурусти ҳамон яъне ҳаҷим вақте дуруст истифода намекунад аз асептика, антисептика, яъне тозагиро риоя намекунад, метавонад ки баъзе микробҳо, инфексияҳо дар шумо дохил шавад ва мисли ҳамин гуна расмҳое ки ман дар экран гузоштам, дар шумо низ ҳамин ҳолатҳо рух диҳад. ҳатман дӯстони азиз, бинед, аз шароитҳои хуб истифода кунед, яъне он ҷойҳо албатта ки бояд тоза бошанд ва ҳатман шахсе ки ҳамин ҳаҷим аст, яъне ҳиҷома мекунад, яъне курси 2 моҳа 3 моҳае ки хондагӣ бошад, иҷро накунед дӯстони азиз дар ин гуна одамҳо. ман барои шумо тавсия медиҳам, ҳатман бояд ки саводи тиббӣ низ дошта бошад, яъне дипломи тиббӣ низ дошта бошад, ақаллан лоақл, яъне бояд ки гӯем ки дипломи миёнаи тиббӣ дошта бошад, яъне медбрад ақаллан бошад ки дар баъзе ҳолатҳо агар шумо ягон ба ҳолатҳои нохуб дучор шавед, ҳангоми гузаштани ҳамин процедура ба шумо онҳо кӯмак карда тавонанд. вақте онҳо савод надошта бошанд, масалан 2 моҳ 3 моҳ мехонанд дар баъзе курсҳо ва мераванд ҳиҷома мекунанд, дар баъзе ҳолатҳо метавонад ки
ҳолатҳое рух диҳад ки шумо ба шумо кӯмак кардан натавонад ва ҳолатҳои шидагӣ ҳастанд ки ҳатто одамон фавтидагӣ ҳастанд. Дӯстони азиз, ҳатман ҳар ҷое ки меравед талаб кунед ки шумо яъне ки ҳамон шахсе ки ҳиҷома мекунад ягон саводи диплом яънихтараш ягон медколлеҷ дорад ё ин ки духтур аст, ҳатман пурсед ва баъдан кунед. Хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикр мекунам ки тавонистем ба якчанд суолҳои шумо ҷавоб гардонем. Агар суолҳо бошанд, метавонед ки дар зери ҳамин навор нависед. Ҳар чӣ саволе бошад, агар дар соҳаи мо алоқаманд бошад, мо ба онҳо ҷавоб мегардонем. Дар баъзе ҳолатҳо дар Telegram ва Instagram. ҳатман ба Telegram ва Instagram ман низ дароед, обуна шавед ва наворҳои нав аллакай дар он ҷо ҳастанд, метавонед ки тамошо кунед. Худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. Хайр.